шеваи додани шаҳрвандии Русия барои низомиёни хориҷӣ ки дар артиши ин кишвар бар асоси шартнома хизмат мекунанд суддатар хоҳад шуд. Тасмими боз ҳам суддатар кардани низоми дастрасии шаҳрвандии Русияро коршиносон далеле барои ҷазби нирӯи бештар ба артиши ин кишвар медонанд. Ин тасмим дар ҳоле гирифта шудааст ки Русия дар ду ҷабҳа Сурия ва Украина мустақим ва ғайримустақим даргир аст ва хабари марги сарбозу афсарони зархариди ин кишвар зуд дар расонаҳо пайдо мешавад. Хушбахт Абдуллоев ҷавони 23 солаи тоҷик тоза барои хидмат дар артиш ба комиссарияти ҳарбии вилояти Калугай Русия ариза додааст. ӯ ҷуз ба даст овардани шаҳрвандии Русия ки бовар дорад шароити зисташро беҳтар мекунад ҳадафи дигар надорад. Хушбахт ки аз 19 солагӣ барои кор ҳамроҳ бо бародаронаш ба Русия меравт гуфт бо дарёфти ҳаққи шаҳрвандӣ аз супурдани патент озод шуда аз имтиёзҳое ба мисли гирифтани қарз бо дарсади паст бархурдор мешавад. ҳанӯз комиссарияти ҳарбии Калуга аризаи ин ҷавонро баррасӣ накардааст. ӯ низ намедонад ки пас аз пазируфтани аризааш дар куҷо хидмати ҳарбӣ хоҳад кард. барои ӯ муҳим зудтар гирифтани шаҳрвандии Русия аст. шумораи дақиқи шаҳрвандони Тоҷикистон ки барои шомил шудан ба артиши Русия мисли Хушбахт ариза доданд ё аллакай дар он хидмат мекунанд дақиқ нест, вале бар асоси ҳисобҳои ғайрирасмии шумораи сарбозони зархарид ба ҳазорон нафар мерасад. нашрияи «Известия» ки ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст аз қавли Александр Перенҷиев коршиноси ҳарбӣ гуфтааст хидмат дар артиши Русия барои ҷавонони кишварҳои шӯравии пешин обрӯ ҳисоб мешавад. аз ин рӯ ба қавли ӯ бо сода кардани дарёфти шаҳрвандӣ имкони такмил кардани сафи артиш аз ҳисоби хориҷон ба мақсад мувофиқ аст. Русия пас аз 27 соли пошгурии Иттиҳоди шӯравӣ ҳам рӯи давлатҳои мустақили собиқ узви ин иттиҳод таъсир дорад. зоҳиран шаҳрвандони Тоҷикистон ба мисли Хушбахт ҳанӯз аз зовияи замони шӯравӣ ба артиши Русия нигоҳ мекунанд ва ин кишварро барои худ бегона намедонанд. дар доираҳои сиёсии Тоҷикистон низ аксаран назарҳое садо медиҳанд ки ба бегона набудани Русия ишора мекунанд ё ба қавли Сайфулло Сафаров муовини раиси маркази тадқиқоти стратегӣ назди президент Тоҷикистону Русия дар як низоми амнияти чарх мезананд. Саидҷафар Усмонзода вакили парлумон рӯзи 10 апрел ба Радиозодӣ гуфт ҷалби ҷавонони тоҷик ба артиши Русия ҳеҷ ҷои бадӣ надорад. ӯ гуфт эътимод ба тоҷикон ва ҷойгоҳ додан ба онҳо дар артиши Русия ҳеҷ зиён ба кишвари мо надорад. феълан Тоҷикистону Русия ҳадафи муштарак доранд ки он таъмини амният дар минтақа аст. бовар дорам дар артиши Русия низ фоидаи ҷавонони тоҷик ба ватану миллаташон мерасад, гуфт ӯ. мухолифони пайвастани ҷавонон ба артиши Русия ин тасмимро носипосиб ба обу хоки ватан унвон мекунанд. Зайниддин Сафаров вакили парлумони Тоҷикистон мегӯяд Русия аз наздиктарин кишвари дӯсти Тоҷикистон аст, вале ҳар ҷавон бояд барои ватани худ хидмати ҳарбӣ кунад. Ойниҳол Бобоназар ва ҳуқуқдони тоҷик мегӯяд бо сода кардани низоми гирифтани шаҳрвандӣ ва ҷазби шаҳрвандони кишварҳои пасошӯравӣ ки забони русӣ барояшон ошност, Русия дар пайи такмили артиш ва татбиқи аҳдофи султаҷӯёнаи худ аст. ӯ рӯзи 10 апрел гуфт вақте давлат танҳо ба як гурӯҳе ки дар минтақаи хатар кор мекунанд имтиёз медиҳад, маълум мешавад ҳадафҳои дигарро дунбол дорад. Мирҳат Шарифҷон коршиноси масоили Осиёи марказӣ дар Радиозодӣ гуфт талоши боз ҳам соддатар кардани низоми гирифтани шаҳрвандӣ барои хориҷон дар артиши Русия ба гирифториҳои ин кишвар дар сатҳи байналмилалӣ бармегардад. ӯ гуфт дар авҷи баҳсҳо бо Ғарб ва гирифтории Русия дар Украинаву Сурия ин тасмим тасодуфӣ нест ва ин кишвар мехоҳад артиши мусаллаҳ аз ҳисоби сарбозонӣ қарордодӣ дошта бошад. аз сӯи дигар гуфт ӯ ба ин масъала набояд ҳасосият нишон дод, чун билохира ҳар шахс ихтиёр дорад ки тасмим бигирад табаи кадом кишвар будан мехоҳад. таҷрибаи тақдими шаҳрвандӣ ба низомиёни кормандони сохторҳои давлатӣ дар Фаронсаву Амрико ва дигар давлатҳо ҳам роиҷ аст. бархеи дигар соҳибназарон мегӯянд то замоне ки аҳдофи стратегиву идеологии кишварҳо ба ҳам наздик аст, пазириши шаҳрвандии кишвари дуввум мушкил надорад, чун дар ниҳояти амр артиши кишварҳои муттафиқ дар канори ҳам қарор мегирад. мисли он ки ҳоло низомиёни Тоҷикистон дар ҳайати артиши кишварҳои созмони паймони амнияти дастаҷамӣ ҳам дар тамринҳо иштирок мекунанд.